тамошо мекунам. Ман барои шумо як хушхабар дорам дӯстони азиз ва ҳамон гуна ки чанд дақиқа пеш тақдими сархати хабарҳои рӯзро ба итмом расонидам ва саволҳои зиёди шумо низ буд ки оё тақдири марзу парвозҳо ба Қазоқистон чӣ мешавад. Бояд бигӯям ки ҳамин лаҳзаҳо хабар расид ки Тоҷикистон ният дорад парвозҳои доимӣ бо Қазоқистон ва Афғонистонро барқарор кунад. дар ин бора оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон хабар додааст ба хабаргузори Азия Плюс ва гуфта мешавад аллакай рӯзҳои наздик парвози ҳавопаймоҳои мунтазам аз душанбе ба Алмата ва аз душанбе ба Кобулу баръакс ҷараён хоҳад гирифт ва фурӯши билетҳо оғоз мешаванд. ҳамзамон оҷонсии авиатсияи гражданӣ аз ширкатҳо тақозо кардааст ки дар беасос барои баланд бурдани нархи билетҳо ба ин хатсайрҳо чораандешӣ кунанд то ин ки билетҳо беасос нархашон баланд бурда нашавад. Ва бори дигар таъкид карда шудааст ки он мусофироне ки тариқи ин хатсайрҳо сафар мекунанд бояд аз талаботҳои беҳдоштӣ бохабар бошанд, риоя кунанд ва ҳамчунин маълумотномаи ташхиси манфӣ дар бораи COVID-19-ро бо худ дошта бошанд. خب ما با فکر میکنیم در دوام روز برای شما در این باره تفصیلات بیشتر خواهیم داد و البته منتظر میمونیم که بازم روزهای نزدیک طوری شما میپرسید خطسیر دوشنبه مسکو نیز در پروازهای منتظم برای شما بینندگان عزیز باز میشود و ما این خبر رو برای شما خواهیم رساند. تا ملاقات در برنامه خبری عزیزان.